ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо ба ҳари шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиста кунем. марҳамат, рафтем. Якум эълони имрӯза. Якум эълони имрӯза аст дӯстон, аптекаи аренда аст ки бо борошкати, бо маҳсулотош, ҳама чизош кати. хоб дӯстони азиз, 75 000 сомон қариб бор дорад ки полни худ аптека доруҳои свежи аст ки хоб якта холодильник стиляжои нав кадаги аст ки хобо кондиционер ам дорад ва электрони реклама дорад ки на дар берун рӯшаниш ҳаст. ҳамаш комплект дӯстони азиз ки ҷош аренда дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҷили массив, ҷои беҳтарин аст. лаби роҳи Калон барошта бо магазинҳо аст. и аптекаи Калон дар ҳамонҷо якта аптекаи ҷои беҳтарин аз сентра лаби роҳи Калонда. хоб дорубош мегӯяд 75 000 сомон мегӯяд. хай бо ҳисоб мекунем, нархи оптови, нархи фирма када арзон када метия мегӯяд ва стиляжо, яъне ки қати кондиционер, холодильник, электрони рекламаш 25 000 бо савдо мекунем мегӯяд. срочно мегӯяд мо Москва мерем мегӯяд, ба ҳам хотир ҷоша аренда метия қати борош. аренда ҷоша худтон масъалат мекунад, ай бороша мегӯяд ҳисоб када нархи оптови метием. шаҳри Душанбе дар ҷили массив 25 квадратави барадон, ҷои беҳтарин, точкаи зур, бизнеси беҳтарин. дута рақамо шуда ҳар ду шумо кор мекардам, то ки нафаҳмед марҳамат тамос гирен, дигарша ба шумо 100% када мефаҳмонанд. марҳамат, срочно. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи қалай гуфтага аст соҳибшон. ин деҳаи нав аст ки уже полни худ пур шудага мегӯяд, уже одамо зиндагӣ доранд. ин суратҳое ки аст, ин суратҳои пешинаша мегӯяд, ки инам ҷози полни худ мегӯяд, уже одамо пур кардаган, уже ҳама зиндагӣ дорад. иҷа уже полни худ хона шудага мегӯяд соҳибшон. ин суратҳои пешинаша. 7 сотиқ заминаи бардрон, як дар хона дорад ки қати кухни, баня, калидор, подвалам дорад. хона чӣ хел хона коробка аст, ҳам як камтар кор дорад, мекунед зиндагӣ мекунед. хона бо семенблок, ҳамаш маҳкам кардага аст, подвал, калидор ҳаста. бо нархи арзон мефурӯша, мега 60 000 сомонӣ, об светам дорад. хоб бо ягон чи муомила мекунем, мега срочно сум дар коя, рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия, WhatsApp, пайваст, дута рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон, ҳамаш кор мекунад. марҳамат, тамос гиред, срочно сум дар коя, мега соҳибшон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии корвоне ки Чимтепа, деҳаи Қаҳрамон. шаҳри Душанбе, наздикии корвон, Чимтепа, деҳаи Қаҳрамон. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумотои пурраш ҳамин аст. хоб обшим 9 сотиқ замин аст. замин беҳад бад калона ки 9 сотиқ замин, 3 дар хона кардаги тайёр, якта калидор, подвал, обсвет, ҳамаш ҳаст. дарони хона мега ремонтош, яъне средни аст. хоҳем бо ба дили худатон бо исусо ранг бор ба дили худтон када метавонед. хона 100% бардон, ремонтош хуб аст, яъне ки соҳибшон ҳамчун средни ҳисоб мекунанд, яъне ки хона беҳтарин тайёр. обсвет дорад, гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидави аст. ҳуҷҷатҳои хонам 100%. хоб дӯстони азиз, хона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 ки боз савдо муомила мекунем мегӯяд. подвал, веран, баня, ҳамаш дар дуруни хона аст. хона проектҳои нав кардага, кришашам ҳамаш аст. бо қатиш хали веран дорад. бо арзон мекунем мегӯяд, срочно бо арзонтар када метия мегӯяд. марҳамат када то ки мехарем ҷои беҳтарин занг занем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Ламаносда қарор дорад. духонага квартира аст бародарон, дар якум ошӯна қарор дорад. доми панелняй дар якум ошӯнаш 43 квадрати метр. обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави қатиш мега бо даже, подвал, агаротам дорад. якум ошӯнай подвал агароша мега қатиш ҳисоб мекунем. доми панелни
ремонт кардаги беҳтарин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ. савдо муомила дорад дар Ламанос. ҳамаи чизҳои лозим дар наздикиш ҳастад. мағоза мегӯен, масҷид, мактаб, ҳамаи хеле чизҳо ҳастад. бо кадоме ки конкретно мехарам мега арзон мекунем мега, яъне ки савдо мешавад. фақат соҳиби хона хоҳиш кардага илтимос одамони мехаридаги марамат тамос гирем. замини фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тутои Кӯлоб гуфтага аст. кирпичи завода пеши тутои Кӯлоб ва кирпич завод гуфтага аст соҳибшон, яъне ки лаби роҳи Шуробод. 6 сотиқ замин аст бародарон, замини барои хона кардан. нархаш 45,000 сомония мегад. арзонам мекунем мега, вариантҳои алишам мекунем мега соҳибшон. ягом Opel Astra ҷ, ягом Opel бошад мега алишам мекунем. 45,000 сомонӣ нархаш бо савдо мешавад. кадоме ки сумкати мехарад, кадоме ки алиш мекунам мега ба Opel кати. бод вариантоша хайхтон бинем бародарон. рақамошон дар поини видео марамат тамос гирем ба кадометон агар ҳамин замини холӣ дар кор бошад. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Хурхотепа, пеши автовокзали, яъне ки шаҳри Бухтар автовокзал, яъне ки вокзали Калон намешавад бародарон, ҷои беҳтарина мегад соҳибшон. қариб 4 сотиқаи замин мегад, 3.5 сотиқа, яъне ки зиёдтар дашта қариб 4 сотиқа, 3 дар хона кардагӣ тайёр аст. обсвет дорад, ошхона, баня, доллон, калидор дорад, гирдихона, полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлӣ полни худ амхали кафер, амхали плитка чиндагӣ аст. ошхона, баня ҳамаша ремонти замонавӣ кардагӣ мегад, ҷои беҳтарин. ошхона, подвал ҳамаш отделни ҳастад. обсвети шаҳрӣ мегад, пастени свет намебарад, обшам пастени ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 345,000 сомонӣ. боз мегад савдо ва муомила дорад мегад дӯстони азиз ва дигаршо хай бахтон бо мефаҳмонад. дута ҳаммом дорад мегад, дута ҳоҷатхона, дута ҳаммом доштаанд. кадометон ки мехаред маромат рақамошон ҳастад, бо аз соҳибашон маълумоти бештаршон мегирен. аз шумо хоҳиш мо бина ки лайки бепул амони имконият бошад ва ссилкаи навори моро дар ватсапи мотон падиса кунед. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши посолствои Америка гуфтага аст соҳибшон, яъне ки райони Зарафшон. хоб дӯстон, духонага квартира ҳастад дар 11 ошина, қарор дорад, лифт дорад, 57 квадрати метр, ки обсвет, ошхона, баня ҳамаш хӯйдавӣ. шаҳри Душанбе пойтахт Зарафшон, яъне ки пеши посолствои Америка гуфтага аст соҳибуш, яъне ки кӯчая ёки чия махсум гуфтага аст, кӯча махсум. фурӯхта мешавад бо нархи 310,000 сомонӣ. боз арзон мешавад. духонага квартира аст, ремонти замонавӣ, кондитсионер, термиз, кухни гарнитур, кресла, ҳамихел паласҳои нав ҳамаш қоидавӣ. арзонам мекунем мега, маромат занг занед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон, хонаи дуошина ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст, гипразем ва яъне ки ҷамоати пахтакор ҳамихел маълумот аст. хоб роҳуш то ами хонара мега роҳи ҳаста, роҳи мошингард аст мега, ҷои соз аст. заминаш майдатар аст бародарон, 1.12 сотиқа мега, қариб 1.5 сотиқ ва 2 сотиқа не. ами қаста мега хонаи дуошина аст, 6 дар хона андохтага аст. кухни, баня, подвал, веран ҳамаш дар дуруни хона аст. ошхона, хона коробка аст мега, таъмирш пурра кадаги нест, яки подвал, обсвет ҳамаш ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ. боз савдо дорад, гирдаш маҳкам, даврӯза часпондагӣ аст. кадоме конкретно мехарад, бо арзон мекунем мега, маромат хай тамос гирем. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтага аст. гуҷошта аниқша нагуфтиян, узри зиёд, ин аз мо вобаста надорад, соҳибшон ҳамихел маълумот додага аст. ноҳияи Рӯдакӣ духонага квартира ҳастад бародарон, дар 6 ошина қарор дорад, 57 квадрати метр. даруни квартира хело калон аст, чени сехонага квадрат дорад. хоб обсвет пазияни аст, ошхона, баня, кухни, термис, кухни гарнитур, кондитсионер, телевизор ҳамаш 100% ремонти беҳтарин, ҳамаи шайтош муҳайё аст. хай бо ин чизи чораш карда иша бохто аниқ када мегирем. ҷои соза мега, хай ҷоша ки нафаҳмиден аз соҳибашон тамос гирифта мефаҳмем.
фурохта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ. савдо муомилаш дар назди квартира мешавад. ба кадоми шумо бардор агар ки агар фаҳмо ки набошад марамат рақамошон астай тамос гирем бештари маълумотро аз соҳибашо худатон пурсем. хонаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Шоҳ Мансур гуфтагӣ аст тарафҳои ховарон. Амихел маълумот астай аз роҳи калон мега камтар дура мега соҳибшон хайбухтон аниқ қада мегирем. 6 сотиқ замин дорад ду дар хона духтагӣ аст. Агар дӯстон аст ки хонаш хай чиқадаст таъмирш пурра намайдонам нагуфтиян ремонти средия мега ранг бор амихел корош мондагия. гирди хона маҳкам бо як кама аз дигар санг дорад бо дарах об свет дорад. фурохта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ. боз савдо мекина мега соҳибшон аз ами ховаро мега як тақрибан 2 километр роҳа мега то ҳами хонара. агар дӯстон агар гиҷоша нафаҳмида бошад марамат тамос кунем бо аз соҳибашон пурсем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст. соҳибашон дигар маълумот нестад. як хонага квартира аст дӯстон дар сеюми ошина қарор дорад. 44 квадрати метр об свет дорад. ошхона баня кухни ҳамаша ремонти беҳтарин. 44 квадрат ира метавонем ки духонагам кунем. яъне ки сеюми ошина 44 квадрати метр об ҳамаш қоидавӣ. фурохта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. нархи ахирон шуд дигар ягом сомон мегӯяд арзон намешавад. ҷои беҳтарин райони Сино як хонага сеюми ошина 44 квадрати метр 250,000 сомон мега нархи арзон яъне ки ахирша дигар ягом сомон арзон намекунем мега. агар ягом маълумотш ки ба шумо фаҳмо ки набошад шумо харидор бошед марамат тамос гирен дигарша ба шумо мефаҳманд не ки соҳиб шуфтага ки илтимос фақат конкретна одамони мехаридагӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гипразем гуфтагӣ аст. соҳибшон аз дарвозаи чимтепа як 700 метр дарунтар мегӯяд пеши часда. як хонага квартира яъне ки духонагаш кардагӣ астанд бародарон дар чорум ошина қарор дорад. 44 квадрати метр об свет дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кухни гарнитур термос консерн ҳамаш астай. ҷои беҳтарин ҳамаи шароитош муайян аст мегӯяд ремонти замонавӣ. фурохта мешавад бо нархи 210,000 сомонӣ. бо арзонтар мекунем мега соҳибшон вариантҳои алишиам ҳастай. ба мошинои Kia Rio ёки Hyundai Solaris ё ягонта дигар намуди мошино солҳои нав бошад мега соҳибшон алиш мекунем. кадоми сумкате мехарад арзон мекунем кадоми алиш мекунад арзон мекунем метия мега соҳибшон 210,000 сомонӣ наздикӣ шуда ҳамаи чизҳои лозимӣ астай яъне ки духонага квартира. марамат тамос гирем бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонам. шумо магар амхали квартираи фурӯшӣ хона замин мошин мағоза техника чизе ки надошта бошад бародарон марамат сурат ва маълумотро риоя кунем мо намехе рекламада мегузорем. ин ба 12 хонаи фурӯшӣ то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.